ҳозир дар ин видео шумо мефаҳмед ки инопланетян яъне ҳамун одамфазоиҳо чистанд, аз куҷо хабари онҳо пайдо шудагӣ, дар асл онҳо воқеият доранд ё ин ки надоранд, ҳамаша дар ин видео оста ман ба шумо ба факту далелиш мефаҳмонам. Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Нека. Дар канали мо обуна шавед ва мо бошад видеоролики имрӯзаро сар мекунем. дӯстони азиз, ман видеои имрӯзаро сар мекунам аз як саволи хеле оддӣ ки ҳамин любой одами нормални агар дар бораи ягон чизе ки дар ҳаётиш якум бор мефаҳма гапаш зананд, ӯ бояд савол бития ки гапа ай куҷои ёдам гирифтаи, далел фактша бояд суроғ кунад. Агар просто так бовар кунад, ҳамун гапи кампирию занакӣ мешава мерава. Барои ҳамин моям ҳамин дар бораи инопланетян ҳамин источники ҳамин хабара, ҳамун сарчашмаи ҳамин хабара мефаҳмем ки ҳамин афсонае ё ки ҳақиқат дора ва ин гап аз куҷо пайдо шудагае. Хуб, гапа зиёд намекунем. Ин сар шудагае 1947 як шаҳр астае дар штати Нью Мексика бо номи Розуэлл. Як ҳодиса рух додагае, ҳодисаи Розуэллиш меноманд ва аз ҳамин ҳодисаи Розуэлли ин достон сар шудагае. Чӣ гап шудагае дар ҳодиса? Дар ҳодиса як неопознани объект, як объекте ки парвоз мекунад, як ба монанди як чизи ғайриоддӣ, самолёт неста, ягон чизи дига неста, як чизе аст ки парвоз мекунад дар ҳаво, ҳамаи ба садама дучор мешава ва дар замин меафта ва баъдан аз гирди атрофи ҳамуҷа якчандта сарнишинҳои ҳамин киштиро мурда будан аллакай гирифта мебаранд ба ҳамун зонаи 51 ки дар бораи як рӯз пеш ман видео карда будам. Хулоса гап аз ҳаминҷа пайдо мешава ва ина бисёри скептикҳо одамое ҳастанд ки факту далел талаб мекунанд, факту далел талаб кардан ва ҳамун исследователи НЛО, исследователи ҳамин одамфазоиҳо ба онҳо дута далел оварда монданд. Якта ҳам не, дута далел. Якумаш мана ин сурате ки ҳозир шумо дидестед, мумиёи ҳамун одамфазоия, яъне инопланетянин ва дуюмгиш видеое ҳатто. Дар видео ҷарроҳӣ гузарондестанд дар болои ҳамун одамфазоӣ, дар бораи ҳамун инопланетянин. Ҳатто видео ҳаст. Тамом, уже факту далел мана оварданд. Аммо ҳаст як чизе ки бояд ману шумо қайд кунем. Проверка кардани ҳар як информатсия ҳатмист. Ин видео дар ҳақиқат аслӣ ҳастанд ё ин ки нестанд, ин акси чӣ буд? Дар ҳамин видео ман ба шумо ҳозир якта ба якта мегӯм. хулосаи гап ҳозир сар мекунем исбот кардана, проверка кардан аз ҳамун фотое ки исследователи НЛО нишон медиҳад. Ман ҳамин фотое ки дидестани як мумиё аст. Скептикҳо мегиранд, ҳамин сурата проверка мекунанд ва дар охир мефаҳманд ки ин сурат на самом деле сурати НЛО неста, сурати мисол инопланетян неста ва обични як мумиё аста ки дар музей аста ва дар заметкаш навистагае ки и дар куҷое точно местоположение ҳамин мумия ва кадом сол, яъне соли 1938 и снимок ҳаста. И фото гирифта шудагае, яъне ки чанд сол пеш аз ин ҳодисае ки дар шаҳри Розуэлл гузаштагае ва вақте ки исследователи НЛО диданд ки одамо хай фаҳмидан ҳақиқата, дига надонистанд чӣ гӯянд ва ҳатто официально расман бахшиш пурсиданд ай мардум ки хай мо ошибка кардем, мо нафаҳмидем. Ин суратша хай аллакай уже фаҳмидем ки на самом деле набудай, дурӯғ будай ва мегзарем ба видеош. Видеош то куҷо ҳақиқат дорад ва на самом деле ин видеои чие? Сарчашмаи видео аз куҷо сар мешавад? Сарчашмаи видео даҳҳо сола баъдан пайдо мешавад, яъне соли 1995 британски режиссёр, нами суратша дидеси, нами калячкидор мебурояд қати плёнка, ҳамун плёнкае ки ҳозир дидеси, плёнка ҳам соли 95 дар ҳамхали плёнкаҳо филм ба навор мегирифтанд. Мега ки ина ҳамун ҳодисае буда ки соли 47 ба навор гирифтанд, дар болои ҳамун инопланетян ҷарроҳӣ гузаронданашона. Факт гуфта мебурояд нишон медиҳад ва албатта ки тамоми телеканалҳои давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар соли 95 дар тамоми телевизионашон нишон медиҳанд ки мана марҳамат, видеои доказательства, ҳамин қасол пинҳон мекарданд, ин ҳақиқат як рӯз на як рӯз рӯи об омад, гуфта ҳамин барномаҳошонда нишон медиҳанд. Ҳатто дар Москва ҳам нишон додагиянд ин барномада ки ин американсо на самом деле қапида будиянд, пришелца оператсия гузаронда будиянд. аҷоибии кор дар чие ки вақте ки плёнка доказательства ҳастай дар болои инопланетян ҷарроҳӣ гузарондагиянд, барои чӣ то имрӯз тамоми донишмандони ҷаҳон саршона дар замино мезананд ки ҳаққалан як факту далел биёванд дар бораи будани инопланетянин? Барои чӣ учониҳо беақланд ё ки ман намедонам. Уже худтон фаҳмидем ки ба кадом мақсад ман гапа гуфтестам. Плёнкара доказат мекунад ки плёнкаи ҳаққӣ нест, и ҷарроҳии ҳаққӣ нест ва ин метавонад ки филм боша. ҳозир ман дар давоми видео буда шумо гап мезанам дар бораи плёнка. Скептикҳо ин плёнкара мегиранд, дар экспертҳои ҷарроҳ метиҳанд, ҷарроҳои профессионал да бигирем, духтурои профессионал да нишон метиҳанд ва профессионалҳо вақте ки мебинанд мегӯянд ки беҳад ошибка бисёре дар вақти гузарондани ҳамин ҷарроҳии пришелец ва ин ғайриимконе, барое ки бениҳоят ин проекти махфии Америка буд, наметавонад ки дар ҳуҷҷат ақла барамона гиранд дар бораи як чизе ки ай фазо омадага, як одам фазоиро бигиранд, титпит кунанд ба па ошибка, ба хотире ки доктор намерасида дар Америка. Ин аллакай дуюмин сабабае ки бекор мекунад факти ҷарроҳии видеора. Агар шумо ҳамаи ин сабабҳоро ба назар нагирем, гӯем ки ҳамаш видункай, хуб,
ман одам кала дидесен скульптинг занимация мекунад, яъне ҳайкалсоз ба забони тоҷикӣ мешавад. Барои ҳама гуна сериалҳо, филмҳои голливудӣ дар ҳамун соло ҳайкал месозад ва маҳз барои филми ҷарроҳӣ дар болои инопланетян ҳам ҳамин сохтагиҳои ҳамун ҳайкале ки ҷарроҳӣ гузарондестанд, ҳамун скульпте ки дидесен, хоб барои кинои чорнибелӣ какбута ки ҷарроҳӣ гузарондестанд, ҳамин мардак ҳамун ҳайкала сохтагиҳ ва ҳатто дар онҷа худаш роли хирурга бозӣ кардагиҳ. Ҳамаи ира фаҳмиданд вақте ки 2006 кинои комедиявӣ дар бораи ҷарроҳӣ дар болои инопланетян биромад. Отлично. Боже. Хотите печенье? Бабуля. вақте ки скептикҳо дар бораи ин видео бениҳоят зиёд пурсон карданд, вақте ки фаҳмиданд ҳақиқата боз надонистанд исследователи ҳамин бовар мекардагии инопланетянҳо чӣ бигӯянд ва дар охир худи ҳамин режиссёри ҳамин кино, худи ҳамин продюсер ҳамин биромад худаш иқрор кард ки дар ҳақиқат ин филм сохта, ин филма мо ба навор гирифтагием, ягон хел пришелец набуд, ин мисол ӯ солода ба навор гирифтаги нест, ба нав сёмка шудагиҳ. Аммо ба хотире ки ин хеле бад бигӯянд нитоай, баъд охир да гуфтанд ки дар ҳақиқат ҷарроҳӣ дар бораи НЛО гузарондагианд дар болои ҳамун инопланетян ва онҳо ба хотире ки плёнкая айдаст додиянд ва хостиянд ки айсар ба навор бигиранд. Как будто ҳамун запса айдаст додиянд ва хостиянд пересинимат кунанд. Ҳамун ҷарроҳӣ чӣ хеле гузашта буд, ҳамун хел бо гирифтиянд ба навор гирифтиянд. Ягон маъно надорад кинои бемаъне ки аз соли 38-35 то имрӯза сахранӣ карда истодагианд, ин қадар материали важни бениҳоят махфира плёнкаша айдаст медодай, ям боша бо Америка ва бо филмша пересинимат мекардиянд ба хотире ки как будто дар кор будай. Ҳамчун факте ки олимо қабулш надоранд. Хуб, мерем далши бо. Хуб, мебиёем сари асосии мавзӯъ. Чӣ гап шудагиа соли 1947 ки ҳазорҳо мардум гуфтанд ки мо инопланетян дидем, биромаданд исследователои НЛО пайдо шуданд ва ин қадар бофтаҳоро гирифтанд, сюжет карданд, китобҳо навистанд, киноҳо, ҳазорҳо кино сюжету статья вуҷуд дорад дар бораи как будто бадани НЛО дар дунё. Ин ҳамаш ба хотири плай, албатта ҳамаи шумо худтон прекрасно медонед ки ин ҳамаш просто темаи хайпови буда ва хайп намегуфтанд, хайм хали ма ба забони ҳозира бигӯм темаи хайпови буд, ҳама мегирифт кино мекард дар бораи ҳамин гап мезад, как будто мардум бовар кунанд. Хуб айда мисол интерес бисёр кашид, просмотр ранги ҳозира бори зиёд мешуд он вақт. Хулосаи гап чӣ ҳодиса шудагиа? На самом деле як дете пеш шудагиа ҳамон вақто дар шаҳри Розуэлл ва ин мардак мега ки ин ҳамин чизора ёфтум, ин астаткои ҳамун литающий тарелкаи ҳамун НЛО бигем мешава. Хулоса ягон ҳамун оҳан наёфтиян, ягон чӣ наёфтиян, фақат ин фалгай кардонаи чизе аст ҳам хали. Хуб, аз куҷо пайдо шудани ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам. Ҳамон вақто даврои халудни вайнада байни СССР-у Америкада, Америка як намуд оружие дошт, тариқи звуковой волн определит мекарданд ядерни оружие Россияра ва ё ба монанди ин ҳозир дидесен, ин хали воздушни буданд, даво мебуромаданд, чӣ хеле кор мекарданд ки определит мекарданд. Ва именно дар шаҳри Розуэлл яке аз онҳо дар вақти испитания ба садама дучор мешавад ва ба замин меафтад. Албатта хай дидесен, именно чӣ хеле монанда ҳалга дорад, чизе дорад, хатан суратоша дидесен чӣ хеле ина марамат тамошо кунед. Ҳамун вақто ҳамун солода меғалта мардум ана ҳамин паша гӯем филм мекунанд. Ина медидесен ҳичи нест, ягон хел пришелец ёфтагӣ нестанд, ягон хел литаиш тарелка ёфтагӣ нестанд, факту далел вуҷуд надорад. Испитания мегузаронанд, испитанияшон муяссар намешавад ва ба садама дучор мешавад. Мардум ин ҳамин одам ҳамин чиза меёвад ва да ҳама гуфта мегарда ки ман пришелец ёфтум, ман литаиш тарелка ёфтум. ин ҳама да вигд набуд, мисол асобина давлата ба хотире ки интерес не як реклама, як материали нав, як интереси нав. Барои ҳамин ҳама дар телевизорошон ай ҳамон вақто гардондан мегиранд, кино синема мекунанд. Хай хулоси гап усша давомша хатон то ҳозира медонед ки чӣ гапу чӣ афсонаи аст, как будто НЛО дидагиам, как будто ягон чиз дидагиам, то ҳозира факту далел аниқ нестай. Инам хали ҳодисаҳо шудагиа, дӯстони азиз. Хуб, ма дар охир чӣ гуфтанем? Дар охир гуфтанем ки то имрӯз ягон хел далелу факт вуҷуд надорад, инопланетян ҳастай ё нестай. Ягон кас рад ё исбот кардаш наметавонад. Может бит ҳастанд, может бит нестанд, но точно у хеле ки мо представичон мекунем, у хали неста. Ин хали одамои савза ки чишмошон калонака бо аппаратакшон куллаки ранги тарелка бори. Ин хали точно нестанд. Чӣ хеле ин шатолка худо медонад. Хуб, метавонед фикрактон дар комментария бинависед ва гап занед ки дар бораи чӣ буд дар видеои оянда ма видео кунам. Агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, поделиться кунед ба ёру дӯстотон, нишон диҳед ва ё ай ҳақиқат хабардор шаванд ва видеои ояндаи моро интизор бошед. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр.